салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Инак чӣ хеле ки дида истодед, аз субҳи барвақт ба Мошинбозори шаҳри Хуҷанд омадем, то ин ки аз нарху наво ин мошинҳои замонавӣ барои шумо маълумот диҳем. дӯстон, имрӯз ҳаракат мекунем то ҳадди имкон дар ҳамон комментариҳо нависта будагиҳотонро ба навор гирем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед, зеро лайк мондан, обуна шудан ягон мушкилӣ надорад. мо дар оянда ҳаракат мекунем ки бо наворҳои ҷолиб ба навор гирифта барои шумоҳо пешкаш намоем. боқӣ тамоми шумоҳо тансияту хотирҷамӣ тамаъно дорад. Honda CR-V солаш 2007. Мани намуди берни мошин. Ин ҳолати балонаш. Мани намуд аз қафои мошин. از داخل سالن برای شما معلومات میدیم. داخل سالن 4 الکتریک پاکت، سینتر زمک، коробкаш автомат, دوتا сиденияи пеш обогрев, мен инҷа CD плеер дорад, пробегаш 96000 километр. камил гаштагишам не. Мани ҳолати салони мошин боз мен инҷа люкам дорад. این سیدینیاش لیفت، سیدینیا کاجنی سیاه با این حالت سالان قفای ماشین دوستان عزیز، قفاش هم سیدینیاش کاجنی باشد. بسیار حالتش خوب. موتور 2.4 سوزشواری بنزین. راستخواست چقدر؟ راستخواست سرید نه، هیچ خیلی. چند تا؟ 10 تا چند تا میگه؟ 80 تا 90 تا میگه. راستخودش 10 تا کدی 80 90 کیلومتر میگه تا سخته. این حالتی موتوری ماشین. نرخ ماشین 115000 سوم با سودا میشه. تلفن برای معلومات 92 756 30 80. سیسک الگانس سالش 94. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 93 дохили салон 4 электрик пакет, коробкаш механик, ба инҷа магнитофон дорад, сентр замок, пробег 350000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. боли сидениҳо менахи рӯйкашҳои замонавӣ киштамон мегирад. мотор 2 сӯзишвори дизел. расходаш 6 литр 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 844 8500 844 8500. ваз 2107. солаш 96 шудааст. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. мани чӣ хеле ки дида истодед ҳолати балонои мошин. дохили салон коробкаш механик. пробегаш 91000. як круг гаштагӣ бификнем.
این حالت سالن ماشین خیلی که دیده ایستادید. این حالت سالن کافه ماشین بسیار حالتش خوب. мотор 03 сӯзишворӣ газ бензин. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 та газгирӣ 90-100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 18000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 444 47 74. Opel Zafira солаш 2000. комплектасияш комфорт. یعنی намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. یعنی намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, менеҷа CD плеер дорад. пробегаш 438000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани ҳолати салони кафои мошин. мотор 1.6 1.1 сӯзишворӣ газ бензин. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 та газки 90 та мегардад. ҳозир зимистон 90 та. ҳавои гарма боз то 100 та мегардад. нархи мошин 47000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 528 24 79. Opel Hatchback солаш 93. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик, менеҷа CD плеер дорад. пробегаш 168000 километр пробег. یعنی ҳолати салони мошин дидари кафои мошин. یعنی ҳолати салони кафои мошин. мотор 1.6 расой сӯзишворӣ газ бензин. расход чӣ қадар ко? газгирӣ чӣ? расходаш бензинкиди 6-7 литр будааст, газкиди 9 литр. нархи мошин 25000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 603 13 13. Toyota Corolla Verso солаш 2008. یعنی намуди берунаи мошин. мани намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш механик. коробка механик, менеҷа CD плеер дорад. пробегаш 269000 километр пробег. این سیدینی‌های پیش باز باگریف این سوهر این حالت سالانی ماشین من این حالت سالانی کفای ماشین دوستان عزیز من حالت سالانی کفای ماشین
мотор диюду сӯзишвори дизел. Расходаш чӣ қадар аст? 8 Расходаш 8 литр дохили шаҳр, берун аз шаҳр бо 6 литр 7 литр мехӯрад. Ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 72000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 735 30 10. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзиёт дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касбии студияи Баҳодур дар хизмати шумо. студияи Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.